سلام بینندگان گرامی، این برنامه اطلاعاتی اخبار است که از تلویزیون تاجیکستان منظور شما می‌گردد. در استودیو با شما مرجانه شریفова. توجه کنید به سرخط گزارش. استفاده مقصدنок ва бо манфиати технологияи иттилоотии муосир заминаи боэътимоди рушди соҳаҳои гуногун ва ҳифзи афкори ҷомеа аз таҳдидҳои муосир. амнияти иттилоотӣ ҷузъи таркибӣ ва самти афзалиятноки амнияти миллӣ ба шумор меравад. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри ҳисор роҳҳо навсозӣ карда мешаванд. барои рушди соҳаи чорводорӣ дар ноҳияи вахш имкониятҳо пурра истифода намешаванд. мушкили коркарди пашм роҳи ҳал меҷӯяд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода гуфтугӯи телефонӣ анҷом доданд. нахуст сарвари давлат ҳисоботи раиси вилояти суғдро дар бораи вазъи кунунии тадбирҳои барқарорсозӣ дар манзилҳои истиқоматӣ ки бар асари муноқишаи марзии охири моҳи апрел рух дода хароб гардида буданд шуниданд. иттилоъ дода шуд ки ситоди корӣ дар шаҳри исфара ва ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷиҳати барқарорсозии хонаҳои истиқоматии минтақаҳои назди марзӣ шабонарӯзӣ фаъол буда дар ин самт чораҳои таъхирнопазир амалӣ шуда истоданд. сарвари давлат ба раиси вилояти суғд дастур доданд ки мунтазам аз аҳволи оилаҳои осебдида бохабар шуда дар муддати 1 моҳ тамоми манзилҳои истиқоматӣ харобгардида ва осебрасидаро пурра бунёду барқарор созанд ва бо маводи зарурӣ рӯзгор таъмин намоянд. ҳамзамон супориш доданд ки ба оилаҳое ки бар асари муноқишаҳои марзии охири моҳи апрели соли 2021 наздикони худро аз даст доданд кӯмакҳои моддию молиявӣ расонида шавад. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода муаззаф гардид ки рафти иҷрои супоришҳои фаврии сарвари давлатро зери назорати қатъӣ гирифта аз натиҷаҳояш ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар муҳлати муайян гардида ҳисоботи муфассал ирсол намояд. идомаи ахбор. истифодаи мақсаднок ва бо манфиати технологияи иттилоотии муосир заминаҳои боэътимоди рушди соҳаҳои гуногунро фароҳам оварда имкон медиҳад ки афкори ҷомеа аз ҳар гуна таҳдиду хатарҳо ҳифз гардад. дар иртибот ба таъмини амнияти иттилоотӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардида дар ин самт таваҷҷӯҳ сол аз сол бештар зоҳир карда мешавад. гузориши маҳмадалӣ сафар. дар шурути феълии зудтағйирёбандаи бо шиддати ҷаҳони муосир падидаҳои хатарзое аз қабили таҳмили унсурҳои ба фарҳангу таърихи мо бегона арзӣ вуҷуд дорад ки ин омилҳо ба афкори ҷомеа бетаъсир нахоҳад монд. чунин зуҳуроти таҳдидовар бештар тариқи расонаҳо ва технологияҳои иттилоотии муосир аз ҷумла шабакаҳои иҷтимоӣ байни қишрҳои осебпазири ҷомеа роҳандозӣ мегардад ки ба андешаи коршиносон ҷиҳати пешгирӣ аз онҳо баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳли ҷомеа муҳим ва зарур аст. таъмини амнияти иттилоотӣ аз муҳимтарин тадбирҳои пешгирӣ аз хатару таҳдидҳои замони муосир аст ки дар ин самт дар мамлакат як қатор қонунҳои танзимкунанда ба тасвиб расидааст. дар шароити ҷаҳонишавӣ ба мақсади таъмини амнияти иттилоот дар кишвар моро зарур аст он маълумоте ки дорои хусусияти сирри давлатӣ ё он маълумотҳое ки дорои аҳамияти миллӣ доранд мо бояд онҳоро нигоҳ дорем ва бо ҳамин мақсад қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи амният як навъи амниятро амнияти иттилоотӣ муқаррар намудааст ва дар моддаи алоҳида яъне дар моддаи 23 таъмини амнияти иттилоотиро муқаррар намудааст ки мутобиқи моддаи мазкур ифшои сирри маълумотҳое ки ба низоми миллии мо таъсири манфӣ мерасонад ман аст ҳамчунин намоиш додани барнома дар шабакаҳои иҷтимоӣ инчунин пахш намудани барномаҳои телевизионӣ ва ё ин ки дар дигар воситаҳои ахбори омма пахш намудани иттилооти хориҷие ки ба манфиатҳои миллии мо зид аст ин гуна маълумотҳоро пахш намудан мумкин нест. тариқи амалӣ кардани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни ҷомеа ва ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба донишандозӣ ки аксаран аз истифодабарандагони фаъоли технологияи иттилоотии муосир ба шумор мераванд муфиду саривақтӣ хоҳад буд. истифодаи мақсадноки техникаи компютерӣ дар шароити имрӯза боиси пешрафту тараққиёти соҳати мухталиф гардида дар баробари таъмини амнияти иттилоотӣ инчунин ба инкишофи нерӯи зеҳнӣ мусоидат мекунад. амнияти иттилоотӣ ҷузъи таркибӣ ва самти афзалиятноки
амнияти миллӣ ба шумор меравад. худ зери мафҳуми амнияти иттилоотӣ ҳолати муҳофизати захираҳои давлатӣ, ҳуқуқҳои инсон ва шаҳрванд, манфиатҳои ҷамъият дар соҳаи иттилоот фаҳмида мешавад. бо дар назардошти рушди технологияҳои муосир ва зиёд гардидани шумораи истифодабарандагони шабакаҳои интернетӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба амнияти иттилоотӣ диққати аввалин дараҷа дода мешавад. ин зарурат ва афзалият бо он асоснок карда мешавад ки ҳимояи манфиатҳои миллии давлат, рушди соҳаҳои гуногуни ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву сиёсӣ маҳз бо амнияти иттилоотӣ алоқамандии ногусастанӣ дорад. воқеан амнияти иттилоотӣ ҷанбаҳои мусбат ва манфии худро дорад. дар раванди бо суръати ҷаҳонишавӣ эми нигоҳ доштани афкори насли имрӯзу оянда аз хатару таҳдидҳои замони муосир бо роҳи баланд бардоштани донишҳои сиёсӣ ва маърифати баланди ҳуқуқи имконпазир аст ки дар ин самт тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. дар шаҳри ҳисор тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ вусъат дошта дар доираи эълон шудани соли роҳҳои обод бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ роҳҳои маҳаллӣ навсозӣ карда мешаванд. дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти Мирзоризо 6 километр роҳ навсозӣ карда шуда барои рафъи мушкилоти аҳолӣ дар самти таъминот бо оби нӯшокӣ корҳои назаррас амалӣ карда мешавад. гузориш аз шаҳри ҳисор. иқдоми соли роҳҳои обод дар шаҳри ҳисор вусъат дошта бо ташаббуси мақомоти иҷроия ва ҷалби соҳибкорони дигар ашхоси саховатпеша роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. натиҷаи тадбири мазкур боис гардидааст ки сатҳи хизматрасонии роҳу нақлиёт дар деҳот ба маротиб беҳтар карда шавад. дар ҷамоати деҳоти Мирзоризо бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бародарон Абдуалӣ, Лутфиддин ва Имомалишо 5 километр роҳ дар деҳаҳои Хоҷачилдиёр, Ноҷӣ ва Тӯда пурра таъмиру навсозӣ ва мунфаш карда шуд. дар пайравӣ ба иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ашхоси саховатпеша махсусан соҳибкорони муваффақи деҳот талош намуда бо иштирок дар чунин тадбирҳои ободонӣ саҳми худро дар ободии маҳал мегузоранд. то имрӯз дар ҳудуди ҷамоат бештар аз 1200 адад симчӯбҳо, 3500 метр ноқил, 8 трансформатор, 12 чоҳҳои амудӣ, 3 бундгоҳи тиббӣ ва зиёда аз 15 синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таҳсилотӣ дар маҷмӯъ 60 иншоот мавриди истифода қарор гирифт. дар моҳи апрел зиёда аз 20 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш карда шудаанд. дар ҷамоати шаҳраки ҳисор аз ҷониби ҷамъияти дорои маслиҳати маҳдуди қуллаҳои тоҷик 6 километр роҳи деҳаҳои Кончӣ, Хушманзар ва Мавлоншариф таъмиру навсозӣ ва мунфарш карда шуд. барои ин тадбир техникаҳои соҳавӣ ҷалб гардида, ҳамчунин аҳолӣ низ дар ин иқдомҳо ба таври дастаҷамона саҳм мегузоранд. морид зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ барои таъмиру навсозии роҳҳо, махсусан роҳҳои деҳот, иқдомҳои муассиреро амалӣ менамояд. солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ дар ин раванд такони ҷиддӣ бахшид. иқдоми соли роҳҳои обод ки ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ карда мешавад, боис гардид ки то имрӯз дар ҳамаи деҳаҳои шаҳр таъмиру навсозии роҳҳо анҷом дода шаванд. дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои созандаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешаванд. ҳисоби ширкати қуллаҳои тоҷик имрӯз дар байни идеҳо зиёда аз 6 километр роҳҳо асфалтпӯш карда мешавад. ин ширкат дар оянда оби нӯшомоданӣ боз барои деҳа биёрад. ин роҳҳо ки солҳои зиёд вайрон буданд аз нав барқарор карда мешаванд. баракати даврони соҳиби истиқлолӣ аст ки тоҷикистонро ба тараққӣ ниҳода дар соҳаҳои гуногун тадбирҳои ободонию созандагӣ ва таҳкими инфраструктур тақвият ёфт. ин раванд давоми солҳои минбаъда низ идома ёфта, тибқи нақша роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда шуда, дар маҳаллаҳои алоҳида бунёди шумораи зиёди иншооти таъиноти гуногун дар назар дошта шудааст. идомаи ахбор бо мақсади пешгирӣ аз эҳтимолияти ба амал омадани ҳодисаҳои нохуш аз ҷумла сохтор ва эми нигоҳ доштани иншооти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ҳамарӯза дар ташкилоту муассисаҳои ноҳияи Зафаробод тадбирҳои тарғиботӣ анҷом дода мешавад. ин навбат дар байни сокинони 5 ҷамоати шаҳраку деҳот ва кӯчаву маҳаллаҳо бо иштироки масъулину муҳандисон фаъолияти тарғиботию ташвиқотӣ доир карда шуд. гузориши мазбут бо Бозода аз ноҳияи Зафаробод. масъулини муҳандисон ва кормандони қисми мустақили 39-уми ҳарбикунондашудаи хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд таҳти шиори пешгирии сӯхтор беҳтар аз фурӯнишондани оташ имрӯзҳо дар ташкилоту муассисаҳои саноати сохтмон, кишоварзию коркарди пахта
маорифу тандурустӣ, марказҳои хизматрасонӣ, савдо, бозорҳои анҷому хӯрокворӣ, нуқтаҳои фурӯши маводи ниёзи аввал ва кӯдакистону ширхоргоҳҳо фаъолияти тарғиботӣ ва ташвиқотиро ҷиҳати эҳтиёткорӣ ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқӣ, маводи зуддаргиранда ва ҳимояи бинову иншоот аз сӯхтори ногаҳонӣ ба таври густурда роҳандозӣ намуданд. имрӯз масъулини ин неҳод бо мураббиёҳо ва кормандони кӯдакистон ширхоргоҳи рақами 1 ноҳия вохӯрии судманд ташкил намуда, ҳамагонро ба эҳтиёту мулоҳизакорӣ ҷиҳати пешгирии сӯхтори ногаҳонӣ даъват намуданд. сипас хурдсолон савии дониши аз мураббиягон оид ба муносибати эҳтиёткорона бо гӯгирду дигар лавозимоти оташдиҳанда тавассути телефон зуд бохабар намудани сӯхторнишонон ва расондани ёрии аввалин ба осебдидагон гирифтаашонро аз рӯи расмҳо нақл намуданд. дар ин рӯз ҳамзамон омодагии масъулину кормандон ва соҳибкорону фурӯшандагони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори бадахшони ноҳияи зафаробод оиди пешгирии сӯхтори ногаҳонӣ ба таври васеъ санҷида шуд. маълум гардид ки дар ин мавзеъ нисбати муносибат бо хатҳо ва таҷҳизоту воситаҳои барқӣ, маҳсулоти зуддаргиранда ва асбобҳои газӣ хеле эҳтиёткорӣ зоҳир месозанд. тасмим гирифтем ки баҳри таъмин барои қодаҳои назорати давлатӣ бехатари аз сӯхтор дар манзилҳои истиқоматӣ, муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистонҳо, бозорҳо, марказҳои савдо корҳои назорати профилактикӣ ташкил ва гузаронида шуд. ҳангоми гузарондани корҳои профилактикӣ дар иншоотҳои дар боло зикр гардида диққати махсус ба таъмини таҷҳизотҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ, таъмини манбаъҳои обии оташнишонӣ ва гузарондани корҳои дастурии омӯзишӣ дар самти бехатари аз сӯхтор бо соҳибкорон бо шаҳрвандон ташкил ва гузаронида шудааст. корҳои тарғиботӣ ҷиҳати пешгирии сӯхтор дар ноҳияи зафаробод мин баъд низ идома дода мешавад. мазбут бобозода аз ноҳияи зафароботи вилояти суғ барои барномаи ахбор. дар кооперативи тиҷоратии чорводории ноҳияи вахш айни ҳол беш аз 27 000 сар чорвои майда парвариш меёбад ки бештар ба истеҳсоли гӯшт нигаронида шудааст. ҳамасола танҳо аз ҳисоби кооперативи чорводории ноҳияи вахш аз 25 то 30 тонна пашм истеҳсол мешаваду аз набудани корхонаи коркарди он талаф меёбад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. рушди соҳаи чорводорӣ ва таъминоти бештари аҳолӣ бо гӯшту шири истеҳсоли худӣ вазифаи афзалиятноки кишоварзон аст. кооперативи тиҷоратии чорводор дар ноҳия дорои беш аз 27 000 сар моли майда буда аз он 11 30 сарашро мешҳои зоён ташкил менамояд. тавре хоҷагидорон иброз менамоянд мусоид омадани баҳори имсола барои таъмини чорво дар чарогоҳҳо то имрӯз бо хӯрока мусоидат намуд. мақсади асосии мо зиёд намудани саршумури чорво аст барои таъмин намудани гӯшт бозорҳои ҷумҳурӣ ва ноҳияҳоро бояд аз гӯшт таъмин намоем. кӯшиш кардем ки саршумурро зиёд кунем. мувофиқ ҳамин мол монагар чанд қад чарогоҳи аҷа ҷамъ кунем, захираи ҳамин чоромон чанд қад аста ҷамъ мекунем то исо намегирем. кооперативи тиҷоратии чорводори ноҳияи вахш аз 5 ферма иборат буда дар минтақаҳои гуногуни ноҳия ҷойгир аст. тибқи иттилои мудири фермаи рақами 2 бо вуҷуди ҳама мушкилот тавонистанд нақшаи наслгириро барзиёд иҷро намуда чорворо низ аз давраи зимистон солиму фарбеҳ бароранд. зимистонам бе мушкил гузарондем, чунки захираи хӯрокҳои консентративимон ҳам алафҳо ҳам басанда буд. дар баробари рушд бахшидани соҳаи чорводорӣ ҳастанд мушкилоте ки имрӯз чорводоронро сахт нигарон намудааст. ин ҳам бошад фаъолият накардани корхонаи коркарду истеҳсоли пӯсту пашм. дар кооперативи мазкур аз ҳисоби чорвои мавҷуда ҳамасола наздикии 30 тонна пашм истеҳсол карда мешавад ки аз набудани нуқтаи қабул ва коркарди он ин ашёи хом ба пуррагӣ талаф меёбад. намешавад ки ин ай дигар ҳамин корхонаҳое ки мекунанд ҳамин корхонаҳо ай дигар ҷо маҳсулотҳои дигара меоранд коркард мекунанд. чизе ки маҳсулоти шахсие ки дар ҳамин вудуди худ монда ҳамин худ монда аст ина 25 тон 26 тон мо ҳамин маҳсулота мебурем. вақти пеш хеле набуд, но трошида меомаданд мегирифтанд мебурданд. ин пашми шумо ки ҳозир мебинед як мумкин пашми нави ало бошад. қариб 25-30 сантиметр дорад. 25-30 сантиметр. тақдири минбаъдаш чӣ мешавад ҳамин пашма? пусида меравад. ҳамин вақти пеш ҳамин пашм ба кило баробар буд. ина ҳозир ҳамин мо чикор мегӯем, ина трошида оварда инҷа парсем чӣ мешавад? ҳечи пусида мераванд. хел пӯстшам ҳамчун. мо ҳамира пешниҳод мекунем ки ҳамин соҳибкорони ҳамин тоҷикистон пашма бепул метавонанд бигиранд баранду
дар ҳудуди ҳам Тоҷикистон ягон корхона як чизе карданд ки фоидаи ҳам Тоҷикистон шавад, ҳамин маҳсулот беҳуда нест нашавад, талаф наёвад. ба гуфтаи чорводорон пашми гӯсфанди қароқулӣ сифатан нисбати дигар намуди чорво фарқкунанда буда, аз он дар натиҷаи коркард метавон қолину гилемҳои баландсифат тайёр намуд. Қолиное ки мераванд меоранд 5-6 ҳазор доллар, ай уна мамлакатҳои хориҷӣ меоранд ку ай уда и қиматбаҳояй агар кор кардем. дар ҳоле ки масъулини мақомотҳои маҳаллӣ ба ин масъала диққати ҷиддӣ зоҳир намоянду соҳибкоронро ба тавлиди корхонаи коркарду истеҳсоли пашму пӯст ҷалб созанд, мушкилоти чорводорон роҳи ҳалли хешро пайдо менамояду ашёи хом коркард ва даҳҳо сокини маҳал бо ҷои кор таъмин хоҳанд гашт. чорводорон ҳалли ин масъаларо дар доираи корҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи шоистаи ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ айни муддао мешуморанд. худойдоди раҷаб, искандар саид, ноҳияи вахш, барои барномаи ахбор. дар ноҳияи хӯросон хонандагони муассисаҳои таълимӣ аъзои маҳфили табиатдӯстони ҷавон аз рӯи 6 номинатсия дар озмуни сабз боду кишвар фаъолона иштирок намуданд. маҳфили мазкурро бахши ҳифзи муҳити зист ва шуъбаи маорифи ноҳия ташкил намуда ғолибони озмун қадрдонӣ карда шуданд. гузаришам кунонамон. бо мақсади татбиқи барномаи давлатии комплексии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташвиқу тарғиби моҳияти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Хӯросон озмуни ноҳиявии сабз бодо кишварам баргузор карда шуд. тадбири мазкур бо ташаббуси бахши ҳифзи муҳити зист ва шуъбаи маорифи ноҳия роҳандозӣ карда шуда, дар он хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз рӯи номинатсияҳои расми беҳтарин шеъру ҳикоя, суруд, беҳтарин видеоролик, ҳамчунин номинатсияи кори меъмории беҳтарин ҳунару маҳорати худро нишон доданд. мутасаддиён ҳадафу натиҷаи баргузории озмуни сабз бодо кишварамро дар тарбияи экологии кӯдакон, наврасону ҷавонон ва ташаккули мавқеи фаъоли мактаббачагон дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва ҳавасманд намудани самти экологӣ дар кори муассисаҳои таълимии ноҳия маънидод намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, дар ноҳияи Хӯросон аз ҷониби бахши ҳифзи муҳити зист дар ҳамкорӣ бо шуъбаи маориф дар муассисаҳои таълимӣ бо иштироки васеъи хонандагон пайваста дар ин мавзӯъҳо чорабиниҳои судманди амалӣ доир карда мешавад. дар озмуни имрӯза низ табиатдӯстони наврас намунаҳои кори худро муаррифӣ карда, ҳамчунин дар ҳузури аъзои ҳакамон ҳунару маҳорати худро аз рӯи шартҳои пешниҳод гардида нишон дода баҳои баланд гирифтанд ва беҳтаринҳо бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи Хӯросон барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.